بیمارم و بیماری به طبیبم پیش مادرم روم اما غریبم. علیکم دختر جانا، بچه جانا، دادر جانا، من مادر یعنی خالو کرامت الله کسله، کسلی گرده کسله. هزار رحمت به دستگیری شما که ما به دستگیری شما سونی جمشیده را تبابت کردیم، کرامت الله را به پا خیزاندیم. حاضر باید در برنسه دیالیز گرفته استوده با یگان سونی دیگه در کار با دستگیری شما در شما جانم، بچه ها، دخترها، عزیزانی دیده و دل پروردگار هم حتی نگهبان شود، خواهی در شهر مردم باشه، خواهی در جا کمتر دیگه هم یاردم کنه یا دستگیری دیگه هم کنه. همین بچه ها که من اپیراتسیا کردن در کار خدا تا میدونه که با پولی کم نمیشه اپیراتسیا گرده را کرده. این با یک دستگیری دیگه کنه که همین اپیراتسیا همین را ما گذرونه. خداوند همه تا نگهبان شود. ما مینه از شما، از یاردمای کردگیتون هزار رحمت. خدا در جای باشه، همه حق نگهبان شود، در پناه الله باشه. خدای مهربان این بچه که من بری شفا خدا جان به نامی پاک پروردگار در قطار کلی بیمارای دنیا یک باره که دیگر فرزند بیماری برای شفای کنید. شام بخیر دوستان عزیز. روز سعی جمعه برگه مبارک شوه. خواهش میکنم بعد خط گوش کنی، خداوند حفظتون کنه. الحمدلله برادرها یافت شدن، 3-4 برادر یافت شد. انا که یکی میمونم یا گم شدگیان. دوستان خدا من حیران یک چیزی همی شما هستم ده مردم تاجیک. خیر خداوند در تو نبینم، محتاج نه من، نه یگان مسلمان، نه یگان تاجیک شوی. اما ببینه همی شخصایی که دادراتو گم میشه، اکواتو گم میشه، یگان محتاج میشه، یگان چیز در مراجعت میکنه، الله شو مینت نمیکنم. به خاطر خدا قیامت مقصد ملتم خدمت میکنم. همی شما میبینید دادر یک از گم میشه، ما میبینیم ویدیو را میمونیم 100 هزار просмотр میگیره، 20,000 میگیره، 18,000 میگیره، 50,000 میگیره، همین просмотр میگیره. اما لایک 1000 تا، زور زور 2000 تا. عیبه به خدا، به خدا عیب است. به نام خدا همی خدا نکنه، همی کار در سر همه شاید بیا مرگ مرده و جراحی و گم شدگی. ما را به خاطر خدا میگم این همی آدمایی که هستن الله شاید زم زم لو باشه. که من اهمیت سو میپرسم، سو میگیرم، فقط میگم یه ویدیو چکنه برای به خطر خودم تمام. بزنی هم لایک را به خاطر خدا. این برادر ما که از شهر دوشنبه است، صاحب سال 2018 2017 گردش جزیر میشوه. خلاصه گردش توبت میکنه تا چیه؟ تا 2019 2019 نمیشه. ای گرده مادرش هم میگیره. مادر به خاطر فرزند، مادر همه وقت مادر ای جانو فدا توی مادرای عزیز. مادر گرده را فرزند میتیه. یعنی 2018 خلاصه میگرده، ای 2000 تا 2019 میگرده، گرده را فرزند میتیه. بیچاره تقدیر الهی با 2019 کرونا میشود. توبت میکنه، هم گرده در دوره کرونا ویروس جزیر میشه، هم گرده که از مادر گرفته بود. Хулоса аз ин ки баъд ин гирда ҷазе меша, Эрон меравам ё ҳами қачи расходе буд. Се гудак дора, яка се гудак дора, ҳама сумошу рафт. Апай Сарвиноз ино сум ҷамъ кунам 50 000 сомонӣ дар Эрон, ҳама сум рафт. Бечора хун мегзаронад. Хулоса ки азобо кашида истодай. Ҳозир 150 000 сомониш бармеда, яъне ки 100 000 ба филм гирда мешавад, 50 000 расходиам исусе диализш меган, чӣ меган хелио. Ба хотири Худо, як сумай, ду сумай даам картаи бародар партои, и карта картаи додарша ба фикрам, ин номрои модарша. Бародар худаш дар Эрон аст, аз мо хоҳиш кардам, морам ба хотири Аллоҳ як видео кардем, партем. Ман намедонам, як сум ҷамъ мешавад, 100 сум ҷамъ мешавад. Ман шумо хоҳиш намекунам 1000 суми, 100 суми, 200 суми. Натуни як дуои нек кунед, як лайк шумоне, як паҳн кунед дар ҳамун ватсапоту, имооту, группаоту. Худо ҳифз накунад бародарое ки гум шудагиам. Баъди мемонам, ба диққат гӯш кунед. Касе дида боша, се чор бародар ёфт шид. Модаре ки ӯ рӯз ҷиянша гум кард, ваям ёфт, алҳамдулилло. Аки диюм бора бо видео кунед, ба моро кунед, намефорам. Раҳмат барои ҳамаи хизматотон, барои дуоотон, барои дастгиритон. Илтимос, ҳамун лайкҳои падар наълата бизане. Охи ҳамаи тоҷики хидмат, бародари хидмат, модари хидмат як гумшудагӣ аст. Ба Худо қасам, 50 000, 100 000 просмотр мегирад, мебини 3000, ҳазорта, 1500, 500 лайк. Абачам тамошош мени бикун. Ҳам тоҷики хитай шояд пагар рӯз дар ҷияните, дар модар, дар ака, дар дудар ҳамин кор бишавад. Худованд аҳ нашава, аммо и чархофалакай. Худованд ҳифзтон кунад. Раҳмат барои дастгиритон. Раҳмат ба худои ола, дӯст медорам. Кадме Умедҷонам мепурсе. Умедҷон, алҳамдулилло, дуюм кукша кандем, бигем чор ҷой, панҷ ҷо, панҷ ҷо. Умедҷон, панҷ ҷой шикамша бридан, панҷ ҷо буд, панҷ ҷора бридан, уже чор ҷоша кукоша кандан, кандан. Имрӯз дина куки дигариша кандем, дина як куки, як ҷои дига барои оператсияи дуюм тиёрӣ десудем. Оли туалет намеравам, мақсадам ҳамаш ҳамун ахлотҳои бари шикам баровардаистам. Раҳмат барои хизмататон. Рӯзи душанбӣ ё сешанбӣ қатъи ҳами врачои калони ҳами больницае ки тамоми дунё ёро мешиноса, иншоалло договориться дорем, як барномаи хуб мекунам. Барои кадмет касалӣ дорӣ, беморӣ дорӣ, номер мемонам. Акаши дар Тоҷикистон аст, больница доранд, ҳамаша мефаҳмонад. Фақат сабр кунед, дуо кунед. Ҳамата дӯст медорам. Салома, Ҳиндустон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо ҳами бачаамон, ҳами Баҳромшоҳи пирӣ, аз санаи 25-уми август соли 2023 то санаи нами 13-уми сентябра дар шаҳри Питер кор мекунад. Аз санаи 25-ум дигар ному нишонаш нест, дарак нест. Модараш маро занг зад. Ман домод шаванда, ман домод шунам, ман домод шунам. Мара занг задан ҳамун модараш, ки илтимос, ҳами бачаи мора як мисол суратша дар интернет партов. Ман мисол партофта наметавонам, қа сарфаҳамам намерам. Ман через акай Бобоҷон баромадам. Иншоалло, ҳамун модараш ҳамаш розиянд, ки ҳамира дар интернет пахш кунед. Акай Бобоҷон, намеози суратша ман, акаҷон, роҳӣ мекунам. Илтимос, ҳамира пахш кунед шумо.